сабаби баҳс кардан ва аз нав сар кардани реп дар чӣ буд? Оиди баҳс карданаш ман интервю партитагӣ будам карда интернет мисол бе ягон шабака бе ягон радио журналист ман хеле дӯст дорам интервю партитам хай ҳама гапам гуфта натонистам баъзе мушкилиҳорам сабаб буд ане ки бо сабаби дубора ба саҳна баргаштани ман рост гап мухлисона мондам асос намондани қадар мухлис буд ки ҳар як рӯз рости гап пеш модармон пеш падармон пеш хона пеш хунам студиёдам дарахро медонам ҳар рӯз ҳамин савол буд ки чӣ вобаст ки бисёр дар сайтҳо дидам ки мардум норозӣ буд ки бихон нухай ҳаст касое ки ман дар социални сет мехонам ки бисёр гапҳои безе мегӯям ки ҷои спас кардӣ бо чӯпа сар кардӣ хеле одамоерам ҳаст ки нафрат доранд нисбати ман мисоли гап норозия на баргаштани мане ки ман фақат баҳри мухлисон баргаштам. аз рӯи ақидаҳои халқ шумо гӯё аз бато яъне репсиё дашном додан даст кашидед инаш сиёс сабаби ишия ки ба гузашти вақт инсон дигар мешудад худшам фикршам ақидашам рафторшам қадамшам ҳар як чӣ ҳатто нигоҳаш дигар тараф мешудад ихела ки шхе бугум ман росика ба репое ки дина мехонам то динаро репое мехонам ки имрӯз репое динагӣ намизон мекашам ки бисёр гапҳои кӯчагиву қабеҳ дашном буд аммо намехоҳам ки фардо бар болои шарми репое гузаштам шарми репое имрӯзамам хуш шавад баъд бо хай сол гузаштаста худованд агар бихоҳад якчанд рӯз сол пас диде ки фарзандои манам талабаи мактаб шуд ман намехоҳам ки дар мактаб бора репио татагуш гуфта бонам мисол прикол айпиши ма буғалтам ки айпиши падаршон ки то что репи аққоратӣ мехонад чи фақат сурдои ҳаётӣ лирика. дар сомонаи одноклассники ҳангоми кофткоби номи шумо яъне шонемсӣ тақрибан 4000 шахс ва гурӯҳҳо ёфт шуданд. Сомонаи аслии шумо кадом аст? Рости гап ман сомонаи аслӣ надорам бугем дар одноклассника меша ман дорам як сомонае ки дигар номай дигар соли таваллуд дигар рӯз яъне ки даниёи ман хатом мондагиаш чтоб ки нашнасам мара не ки барои фаҳмиши худам шуд ки чӣ мардум қабул кеста чӣ гапа дар сомонаҳо ман дорам сай ва ба ҳама касое ки дар сомонаҳои одноклассника вайбер дигар ҷоде мешнам ман ҳамаш хоҳиш мекунам ки номи ман дар одноклассника асо ки бисёр ҷавоно мешнанд шонемсӣ нестай ва гуфтанем ки кадоме ки шонемсиёро мебинен во ман нестам дигар ном қатъи мумкин баъди видео бо дигар касорам хучона шуморо ба дигар ном гамашонам бовар накунед ба кадом хотир ки ман ҳеҷ вақт ягонта шуморо ба дигар сайт ҳеҷ вақт наменависам ки ман шонемсиём ман қатъитари мавтари ба ҳамин хотири ягон сомонаи одноклассника ягон сомонаи интернетида бовар накунед ки ман ҳеҷ кадомта ҳеҷ вақт намегӯм ва ман миннатдорам ай касое ки чӣ бугум дар одноклассник сайт ҳои кайган ҳамчун мухлис ёки фанат шонемсӣ ёки группа фанат шонемсӣ кайган ҳазор раҳмат ба ҳаматон ки и дастгирия ҳисоби мада а касое ки суратҳои мара мемонанд номи хучона номи мара шонемсӣ менависанд неки дигар касиштага хучона шонагира ман ҳамаш як бор дигар хоҳиш мекунам ки ками кора накунанд дар кор нест мухлиси мара фиреб кардам ба шумо писанд намеояд не ҳеҷ вақт ба фикри ман писанд намеояд аз номи шумо гап задан дар сомонаи як чие ки ҷон ки мисол апаҷон кия номи ман чӣ хеле гап мезана ира мумкин номаълума ки паси ниқоб яъне паси сомонае ки расми май паси расми ма дар баъдаи сурати ма дӯсти ма ё душмани ма шояд мақсад ё ҳаст касе ки мақсадаш барои бардоштани обрӯи ма барои дастгирӣ кардан яъне ки барои беҳтар кардан расондани репои ма о ҳаст касе ки байни номи ма мекунад якчанд гапҳое мега ки ма дар назди халқ шумро бошам бале пас аз конференсияе ки байни репсароён ва адибон барпо гардид чӣ натиҷа дод ки ҳатто шабакаҳои хориҷӣ низ ва аз радиои озодӣ бо шумо мулоқот намуданд чӣ натиҷа конференсия гузаштагӣ буд байни репсароён ва адибон ки кормандони иттифоқи нависандагон натиҷааш ҳозирашта фақат мо дар ваъда додагиам фақат ваъдаҳое додагиам ки натиҷааш дӯстои наздик мумкин маълум шаванд ки ба ваъда местанд вафо мекунанд не ман ака айрӯи гуфте ки репа қабул кардам яъне ки иҷозат додан репсароҳоро яъне ки дастгирӣ мекунанд ба саҳнаҳои профессионалӣ ба шабакаҳои телевизионӣ яъне ки
ҳозираш намонада гуфтан ки ҳамкорӣ кунем, мақсад қади шоиро ҳамкорӣ, яъне ки ба мо дасти кӯмак дароз кардан, мо беҳад миннатдорем. мувофиқи шунидаи мо нахуст албоматонро шумо мебароред ва бо шумо яъне ки ҳамкорӣ мекунад, яъне шумо бо киҳо ҳамкорӣ мекунед? албоми нахустини ман ки ман мехостам рӯзка дар соли 2014 ё охирош ё ки аввали 15 мехостам пешкаш кунам, ки ба якчанд мушкилие ки ман гуфтам дучор шудем ки мо натонистем албомуна пешкаши халқ гардонем. Ами сабаб нахустини албоми ман дар соли 2016 мебурад, яъне ки ман ҳаракат мекунам ки то охири моҳи феврала албома пешкаши мухлисо кунам. Даҷа навигарӣ зиёд мутаассифона як мусиқии мо ай хориҷа бигам беруни кишвар минуси, яъне ки аранҷировка оҳанг мусиқии дигар шахсе, а боқи монда ҳама мусиқиён мода ай хидмона ҷамода дастгирӣ кестай оҳангсоз Аҳлиддин Ҳакимов ва студия Душанбе Records дастгирӣ да Sound Production хай дастгирӣ доранд, ки бори аввала мо ҳамкорӣ қатъи суруд мебурем. яъне шумо якҷоя ҳамкорӣ мекунед? бале, бори аввала мо ҳамкорӣ якдигарро яъне оҳангсозу дигар студио қатъи ҳамкорӣ карда суруд пешкаши халқ мекунем албом. Ну ҳаракат кестам, мехоҳам бояд як чизе шава ки нав боша, рай навигарӣ. дар охир чӣ гуфтанӣ доред баҳри мухлисон, баҳри шунавандагони? дар охирам як бори дигар ман ҳама асос ба ки дахл дора ин ки ба ҳама касое ки дар сомонаҳои одноклассика дигар сайтҳо мешунам, ман ҳама шумо як бор дигар илтимос мекунам ки ҳаст касое ки дар зери ҳар як сурати ма, репи ма ё ки видеои ма суханои қабеҳ мегӯянд, даштон мекунанд, ай ҳамаи мухлисон хоҳиш мекунам ки чиқа бигӯм даиҷа шумо ҷанг накунед, шумо даштон бигзор, мара даштон кестам, бигзор даштон кардан бигӯянд, шумо ай пушти ма хитона олудаи гуноҳ накунед. Ай ҳама илтимос чӣ гапе ки мара мегӯянд тасаввур кунед ки ҳамун гап нест, гӯё ки нашнидем, гӯё ки нахондем, гӯё ки надидем. Просто ман намехоҳам ки ай пушти ма як каси дигар ҳам олудаи гуноҳ шавад, як каси дигар ҳам сухани қабеҳ бигӯяд ба худ гуноҳ бихарад. ва як чиз дигара расондан мехоҳам ба як нафар ки Фанат Шаҳбоз Шонамси Шарипов нависаге ки ман меодам хоҳиш мекунам, ман бениҳоят шодам ки барои ман яъне ки дигароро бояд илтимос кеса ба хотири обрӯи ман некам бародар каси аст, ман хоҳиш мекунам ки ҳеҷ вақт яъне ки дар кор нест илтимос кардан дар сайт ки инҷа нависа ки братҳо илтимос шонда голостен голос шиден класс монем ки шон ақиб бондай, яъне ки дар галасаваниҳое ки мешава ман хоҳиш мекунам ки дар кор нест ки илтимос ба реп скачат кунем, илтимоси дар класс монем, просто касе ки чӣ мақсаде дора бимона, мода дар кор нест ки ба илтимос ё ки ба зора ба худ як номи зиёд бардорем, ки баро ки дар назари халқ зур метова, мегӯянд ки ӯ як касам ки айре бехабара, мегӯяд хай Шонамси зур буда ки овози бисёр не ки худат ай дарун медони ки ту зур нести, яъне ки ту ҳеҷ кае ки ба зора туда овоз ҷан доранд. Ай ҳама дигар бор дигар илтимос ҳамин чиз нашавад. Саломат бошед.